2014 дар баромадаш муҳтарам президент кишвар Эмомалӣ Раҳмон баромад карда соли футбол эълон карданд. Ман ҳамчун як варзишгар, як мураббӣ ба худ тасмим гирифтам ки як дастаи футболи занона ташкил кунам ва чуноне ки мебинед ҳамин қушбаконе ки ҳастанд асосгузори ҳамин намуди варзиш футбол ҳастанд. алҳол иё дар кадом мусобиқа ширкат кардан, ягон ҷои ягон чиз гирифтан, ягон медал гирифтан ба худшон? мо чандин маротиба вохӯриҳои рафиқона бо дастаи фавқҳо лицеи ташкил шудаги ҳастанд, мактаб бачаҳо ҳастанд, вохӯрӣ кардем. Баъд ба дастаи ноҳияи ҳамадонӣ вохӯрӣ кардем, ҳамчун рафиқона. баъдан соли гузашта бисёр соли фаронашаванда аст, байни донишҷӯёни мактабҳои олӣ мусобиқаҳо аз рӯи чанд намуд шуда гузашт. Аз он ҷумла баскетбол, волейбол, футбол ин намудҳо шуда гузашт. Дар ин ҷо ҳамин духтарои коллеҷи тиббии шаҳри Кӯлоб дар бозии волейбол ҷои дуюм, коллеҷ дастаи якуми мо ҷои якум, коллеҷ дастаи дуюмон ҷои дуюм, инам духтарои футбол боз монд ва дар бозии баскетбол бошад ҷои ҷои дуюмро ишғол намуданд. сатҳи маблағгузорӣ чӣ гуна аст? Ки маблағгузорӣ мекунад шуморо айни ҳол ҳами дастаи футболбозона, махсусан духтарои ҷавона? сатҳи маблағгузорӣ аз тарафи мактаби аз тарафи минтақаи Кӯлоб муҳтарам ана Давлат Ҳусайниддин бениҳоят калон аст, ёрӣ мерасонад. Боз дар аз коллеҷ бошад ана муҳтарам Назаров Ҷувахон Шамсович ёрии худро дариқ намедод, ҳама тарафа кӯмак мерасонад. Дар ба духтарони мо омӯзгорони коллеҷи тиббӣ низ ёрии худро мерасонанд ва варзишгарони мо кӯмаки худро дариқ намедод. Хуб, саломат бошед. Дар оянда чӣ нақша доред ба ин даста? дар оянда мо нақша дорем, ҳола ина камтарак аллакай духтаро вақте ки хел баромад чизи хел дидан, агар ба мо як камтар шароитҳои дигар ҳам лозим аст, спонсоромон дар кор аст ки камтарак ёрӣ бирасонам, боз ба ягон тарафи дигар бирем. Инак ман худам ва инициативи худам ва худам дорам ки ҳамин духтароро ба дастаи норак иншоалло агар имконияту шавад рафта вохӯрии рафиқона бозӣ мекунем. ин даста номаш чия? номи ин дастара чӣ гузоштед? номи даста дигар мо дастара номгузорӣ карданистем коли ҳам чунки ростига ман мураббии гӯштини тарзи озод ҳастам, устоди варзиши шӯравӣ. Ман ҳам баъдан ҳамин касби хидмат, чунки дар инҷа шароит барои гӯштӣ нест, партам ин касба хай вақте ки президент баромад кард, баъд хеле як инициатива гирем, як самимият пайдо кардам, гуфтам ҳаминро ташкил кардам, боиди як намуди варзишам зинда кардан, ин эҳё кардан ин беҳтарин кор.